ассалому алайкум ҳамватонони азиз. Хонаи фурӯшӣ фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар Калужский област, Дзержинский район, деревня Мишево. Хонаи 50. Хона иборат аст аз 22 сотих замин. Нархша соҳиби 630 мегӯяд. Боз муомила дорад. Барои маълумоти бештар метавонед ки ба рақамҳои болои экранда занг бизанед ва то чӣ қадаре ки мо тонистем худи хонара дар навор гирифтем ва метавонед ки аз ҳамин навор тамошо кунед, бибинем. ремонтча канадан кор тамом. Свеча бирён кунам. Свет гирем. Ой. Айна филмёй на куча. Куча миёй. Яш. Идеора драйдан дар корда. Нахона. Свет ҳамаи чи как положено ҳаст. То инҷа забори моҳай. ҳамсоё зиндагӣ иш намекунам, наёш мекунам. ина хона. Кришаш соза, ҳамаш састаниш соза. айнамҷа агарот сар мешавад. Киломадагӣ да калса таом драхтора ҳама шаймоа. Ина крайниш инамҷа айнави забор. Заминиш да чизе бу кор мешавад. На ҳамсоё ҳама агарот кадаги анамаш. Ҳамсоё зиндагӣ мекунам ҷояда. Ин агароти мо. Ҳавли хона. اینجا بانیا داره همش کرنه خیلی را سر کنده کو خیلی هم تری گپ اینجا سر میشه و اون خیلی رفتگی تا هم آخری درخت داره